ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматӣ дар шаҳри Кӯлоби Бӯстонӣ дар маҳаллаи Борбад доми 23 бародаро мана ҳамон бино мешавад. Дар ин тараф беморхонаи марказӣ, рост мерем меҳмонхонаи Доро ва дӯстони гиромӣ дар ин тараф гардиши байни домо, технологӣ, мактаби рақами 2, боғчаи кӯдакона ҳама чи наздик аст. роҳи хонаи имрӯзаи мо пиёдагард ва роҳи нақлиётгард бошад ва ана ҳамон гардиш намегардем камтар поёнтар мехел мем и дом амхи рафтаги и дом беҳад калони бад аст. дар назди бинои ана ҳамин рӯза қарор дорем дӯстони гиромӣ. хонаи имрӯзаи мо мана ҳамин аст, роҳи даромад ва ҷой барои гузоштани нақлиёт мушкилӣ нест, беҳад калонаки хуб аст. марҳамат дӯстони гиромӣ, дохили хонаи имрӯза шудем масоат 92 метри квадратӣ сехонагаи бародарониё кен хол, макони холиш беҳад калони хуб, таъмириш як 30%-40% намегем таъмир дорад. хонаи якум мешавад, дар инҷа бошад ошхона ва балкон, мана дар ин қисмат бошад дуюм хона ва сеюм хона, ҳамому ҳуҷҷатхона. ба ҳамин омагимон якбора шурӯъ мекунем аз хонаи якуми мо. мана хонаи якуми мо ҳамин аст бародаро. ин хонаи якум ба ҳисоб меравад. телевизорш ҳамашон металлопласт будааст, дар инҷа боз макони холӣ дорад. металлопласт пластик мешавад, бо металлопластик, алюминий пластик да мегӯям хеле. бародарои гиромӣ инш мешавад хонаи дуюм. хонаи дуюмаш таъмираш нағз аст, хонаи хоб будааст. дар инҷа ҳам хел гардиробори хел як макони холии калон дорад, метавонед ки маҳкамш кунед. ва дар ин тараф бошад ҳаст мана ҳамон. хонаи хеле наам ягон чӣ надорад, термиксам насб кардагианд. ва дар инҷа ҳоҷатхона аст, мана ҳоҷатхона. ва дӯстони гиромӣ, дар ин тараф мешавад сеюм хона. мана ҳаминаш ҳаст хонаи сеюми мо. дар ошёнаи якуми бародарои гиромӣ ҳамин падвалон наам гирифтагӣ нестан. умуман ман худам омадам дидам, бо касе ки харидораш омада аз наздик бибинад. бисёриҳо якума ба ҳамон хотир намегиранд, ине ки хона наам гирифтагӣ набудааст. дар инҷа бошад ҳаст ошхона. инаш ошхона ба ҳисоб меравад. ва дар ин тарафаш бошад ҳаст балкон. балкона хутон дидем бародаро, телевизорш боз решёткаам гирифтагианд. дӯстони гиромии ман, як бор масъалаи оба мебинем. об будааст, мушкилӣ нест, об будааст. хона дар маҳаллаи Борбад доми 2392 квадрат сехонага дар ошонаи якум. хуб дӯстони ман, нархи хона 440 000 сомонӣ. 440 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибмулкам мемонам, занг бизанен, муомила кунен, арзон мешавад. ва сарпарасти навори мо оби энергетикӣ ниёҳ кунем бародарои мо. маззаи хуб дорад бародаро. ба ғайр аз ин яъни баршонда якта хеле код мондагиан, айни ҳол код мондагиан, метавонен ки харидорӣ кунен, ҳам бинӯшен, ҳам тӯҳфа бигирен. дар як ҳафта 9000 сомонӣ 9000 сомонӣ мегиранд, мардумда ҳамин хел тақдим мекунанд. саломат бошед.